Москва омадани бошед дани мамин нави. Ина Внуково омадем. Ай ҳар як рейс 20 та 30 та мегардонад. Я 3 рӯз аэропорта хоб будем. Инак абрала хона рафтистем. Ба ягон аэропортҳои дига биёем мешавад. Краснодара, Екатеринбурга, Оренбурга, Москва вазиятш беҳад безеб. Запреташ бошад, ай самолет гаштагиҳо бошад, граница набиёяд. нафарои аэропорти Внуково, Жуковский, Домодедово меоянд мегардонандшон бе асосай ба занг мезананд мегӯяд ки ба автобус ё ки ба мошини сабукрав бием инора мегардонанд. Мегардонад. Ҳамту граница дар омадан пеш мепурсанд ки аэропорт гаштагиҳо ҳай росташ гӯитон. Моям мегардонем гуфта мефаҳмонад. Ҳам бошад заҳрани гӯитон. Мо дардсар нашавем. мақсад ки нафарое ки аэропортҳо мегардонандшон бе асосам боша дар граница ба автобус ба таксирам биён мегардонандшон. Охир мегардонад. Барои чӣ ки запрет любой границада запрет ва граница якта система. мардуме ки моро бисёртар савол медоданд ки бо тариқи арзон мода билет биё, мисол ба тариқи автобус ё ин ки ба тариқи такси ва автовокзали Котелник ки омадем пеши бародармон Ройгон Авиа иншааллоҳ ки худаш бо маълумоти пурра мерасонад тариқи автобус рафтан ба Тоҷикистон ё ин ки тариқи такси ва ин бародармон билетҳои автобус мефурӯшанд. Иншааллоҳ ки нархи дастрас метавонем ки шумо ба Тоҷикистон бирен ва хотири шумо мо омадем ва иншааллоҳ ҳозир худша мепурсем чӣ хеле вазъият мисол ба автобус рафтан ё ин ки вазъият ба тариқи такси. Салом алейкум ака, як бори дига. алейкум ассалом. вазъият чӣ хеле ака ҷон тариқи автобус чӣ тавсия додани мардум дар? салом алейкум подписчикои чашми ғариб, хушомадед мегӯем бародарое ки айдари мо медуранд автовокзали Котелникида. нафарое ки мехоҳем ба тариқи автобус сафар кунем аз Котелники ба хатсайри Хуҷанд Душанбе ва мошинои сабукрав яъне такси. мушкилоти бародаро дар ҳақиқат саволои хубам доданд ки яъне чӣ хеле ки аст ака ҳамухе гап зан мушкилоша то ки баъд мардум дар каналҳо мисол комментариҳошон дар гапҳои қабеҳ нанависанд. бале бародаро якча хотиррасон мекунем шумода ки автобус нархиш арзон ай 7000 рубл мешавад. фақат айни ҳол рейсҳои прямои нест через пересадка ай автовокзал Котелники, Чернаевка, баъд то границаи Хуҷанд Ойбека, баъд ҳастай то Ташкента прямои рейс, баъд аз Ташкент то Хуҷанд яъне то границара пересадка мешавад. мошинои сабукрав ҳастай яъне эконом класс ҳастай, комфорт, бизнес мешавад ва нархҳошам фарқ дорад. мошинои сабукрав фақат прямои то Тоҷикистон мешавад яъне то Душанбера, Хуҷанд Душанбе мешавад ва автобусҳо айни ҳол прямои рейс нест. мо хотиррасон мекунем баъд нафарое ки бе документен автобусҳо яъне нафарои бе документа гуфтаниём ки шумо возвращение народи нагирен ё ин ки аз 3 то 5000 раҳда расход мекунем постода яъне шофёр ҷавоб дода наметавонад. бифаҳмонен дигарро да ёдрасон кунен, поделиться кунен, яъне хабардор бошанд ки то ки ягон шофёр ҷавоб дода наметавонад раҳда аз сабабе ки яъне проверкаҳо бениҳоят зиёданд. постода ҳар як посте ки шуморо маълум мекунад яъне шумо документ надоред, ҳуҷҷат кардагӣ нестен, мигратсионкои просроченӣ, регистратсияи просроченӣ, патент кардагӣ нестен, дар муддати 1 моҳ мегзара, мисол работа хат мекашен дар мигратсионкотун. дар ин ҳолат шумо яъне фақат аз 3 то 5000 расход мекунед ё ин ки хубтараш равен возвращение народи нагирен баъд чиптаи автобус харидорӣ кунед ё ин ки мошини сабукрав да ва багажотон боша багажотон мошинои сабукрав дар 15 то 20 килора 1 сумка ва автобуста аз 20 то 30 килора 1 сумка метавонед гирем ва 5 кило ручной. бо ягон саволое ки дига боша метавонед дар комментариҳои яъне чашми ғариб, канали чашми ғариб ки имрӯз яъне меҳмони мо аст метавонед нависен ва ба ҳадди имкон занг мезананд, мо ҷавоб мегардонем ба ҳамаи саволи шумо. ва чӣ хеле ки буд ин бародармон дар бораи автобусҳо фаҳмонд ва ягон мушкилиҳо дар роҳ мешавад. мисол автобус ягон хай ин автобусай хатогиҳои мисол техникии автобус ҳам мешавад, ин механикаи техникаи мисол ягон ҷош вайрон мешавад. барои ҳамирам ин бародара занг зада чӣ накунем мақсада? бале албатта ин ҳам хубае ки қайд кардем. яъне техникаи яъне дар бораи 4 та резин дар бораи 4 та резин мисол сафар мекунанд ва ҳама ҳолати шиданаш мумкин аст. будан солҳои пеш мисол солҳои гузашта ки замистон буд автобусҳо шикастанд, будан жалобҳо шикоятҳо будан, мо рӯз то рӯз чӣ хеле ки дидестем автобусҳое ки мисол на фақат ба Тоҷикистон мо билет менависем, балки мо касса ҳастай
каса мебиан ай каса харидем ба тамоми шаҳр мисол гӯшаву канори дунё ҳаста айҷа автобусҳо нафарое ки граница мехоҳанд перескат кунанд граница яъне Тбилис ҳаста айҷа мешава мо Тбилис билетам менависем Грузия меёранд мебаранд автобусҳо билетам ҳаста ва сабабҳои техникиш раҳда мешава мешикана коробкаш мешикана мисол ягон чи автобусҳо алиш мешаванд задишкор мешава границаҳода мисол байни границаҳо яъне таможни контрола мардум ки мисол вақте ки 4 то 8 соата и официально яъне границада проверкаҳо мешаванд ва мардум занг мезанад ки мо дар граница 8 соат чӣ истодагием ва мардуми саросима да чӣ гуфтанем ки автобус барои шумо нестай ё ки мошини сабукрав барои ҳамун нафарое ҳастанд ки яъне шароит яъне буҷет надоранд ё ки автобус ки ман боша барои ҳамун нафарое ҳастанд ки яъне шароитшон камтара яъне ё ин ки путешествовать мекунанд баъзе нафарое ҳастанд ки шароит доранд метавонанд ки чиптаи ҳавопаймо харидорӣ кунанд но ба автобус мехоҳанд ки сайру саёҳат кунанд ҷаҳонбинишон яъне зиёд шава тамошо кунанд роҳҳода ба чӣ мушкилот дучор мешавад ё ки чанд шаҳр дигар шаҳрҳои дигар давлатҳоро мебинӣ Узбекистон Қазоқистон байни Қазоқистон хати мегзаранд Узбекистон хати мегзаранд яъне ҷаҳонбинӣ инсон зиёд мешавад ва баъзе нафарое ҳастанд ки буҷет надоранд яъне шароит надоранд баъд фарзандо хати сафар мекунанд ай 2 сола то 2 сола кӯдакда яъне ройгон ай билет но хубтараш ки то 2 сола кӯдака ба ҳавопаймо равон кунед барое ки раҳ ҳам гармай ҳаво ҳам раҳда мисол мушкилиё мешава азоб мекашанд мо иам мерасонем ҳама вақт яъне таъриф намекунем яъне автобус мушкили хича дорад ба ҳамин хотир хубтараш ки аи чизо бохабар бошем ва поделиться кунем то ки дигарҳо ҳам хабардор бошанд симикартҳое ки дар границаи Тоҷикистон тақсим мекунанд вақте тарафи Россия омадастӣ симикарта тақсим мекунанд хоб ҳар якта границада тақсим мекунад граница бачаҳо даргоҳ бошад гирифта мана бепул симкарта мегӯяд одамҳо мефорад бепул будагиш ҳамаш мегирад 200 сум пул парсонта корбас мекунад ҳамна гуфтааст ки ин ҳамаш восстановленный симкарта бисёр аст ким чизе гап задаги чизе теманда гап задаги ту намедонӣ ҳам барои мо нагир барои проблема дашта худат нагир устоз мақсад дар ному фамилияи худшон набошад бояд симкарта ай ягон ҷо нагиранд ки дар границаи Россия проблемашон мешавад ҳамхе проблема шуданаш мумкин проверка мекунад дар ному фамилияи худаш набошад дар кадом организатсияое ки мисол ягон ғайриқонунӣ кор мекунанд барои ҳамин метавонанд ки проблемашон кунанд проблема каданаш мумкин барои ҳамо аҳози ин ҳами видеое ки шидаестае ки видеои шидагие ки границара мега маҳкам кардагиан ай и тараф намондаистан биромадани ай у тараф и ҳамаш дурӯғ аст не ин 100% не 1001% дурӯғ аст барои чи ки ҳама буромдоз дар овдоз фақат пробка шидагие камтар ай усу мардум пас ай ид омадаистанд баъд ай иси бисёриҳо мисол рафтаистанд ай сабаби пробка бисёртар истодаистанд атаки хеле нестае ки намондаистанд кадомое ки проблема дора ҳамвора мегардонад ким запрет бошад сразу мегардонад русӣ надонад куҷо кадом адрес ба пеши ким ба рафтосигиша надонад вайроям мегардонад ҷасадаш бенур бошадам мегардонад пешай омадан значи бояд забони русиро нағз ёд бигирӣ гиҷо рафтаистӣ гиҷода зиндагӣ мекунӣ пеш ки рафтаистӣ ҳамхе ана ҳамна садфоиз донад ҳама фаҳмони то автомат бо ин гап занад ва кайф кунад сар дияд баъд ҳамин телефонҳо ҳар хеле видео тақсим кардагӣ тавайя кардагӣ нашавад ба номерҳои бародарам мемонам барои автобус ҳама вақт метавонед муроҷиатш кунед барои мошини сабукрав яъне таксирам ба Тоҷикистон метавонед муроҷиатш кунед иншааллоҳ кори шуморо буд мекунад ва авиакассашам дар метро Котельников худ як қадам мебироем прамой меоед иншааллоҳ ки зангш мезанед худаш мебироя мегиратон бе ташвиш ва ҳамин худованд нигоҳбон бародарҷоно иншааллоҳ чӣ хизмате ки шава шумо лайка дареғ надорем бимонед дастгирӣ кунед ва морам хотири шумо ҳамиҷо омадем ки як пешравӣ кунем шумодан бирасонем худованд нигоҳбон то видеоҳои оянда.